салом алейкум дӯстони азиз. Аз рӯзи 25 аз шаҳри Левакан мо ҳар рӯз эфири 60 минута мезгаронем. Именно зидди экстремизм, терроризм ва зидди ӯ блогерое ки литсензия надоранд бозӣ гузаронистанд, мо бояд то охира бароса барем. Ва зидди Муҳиддини Кабирии Кӯрнамак то охира бароса буранда кунем. Агар мо зидди и фашисто бароса набарем, миллат дар хатар аст. Дар рӯи экран канали Нав Исоқ Фаюба дидистем ки барои канал ҷавоб метавам. Дар ин канал ҳар рӯз видеои нав именно зидди ӯ блогерое ки ӯ мошенникое ки литсензия надоранд, дар як рӯз то 100 нафар мардуми ғариби Тоҷика фаҳм кардастанд. Мошенникам, дӯстони азиз, боваршон накунед. Чихел ки Муҳаммад Иқболи Садриддин чихел мардума аз Европа фаҳм кардисай, айё аз Россияву аз Қозоқистону Ӯзбекистон фаҳм кардисанд. Зидди и фашисто бароса хуб бурдан накунед. Мо дигар видео намекунем. Видео мешавад кам. Дар эфир гап мезанем. Бояд чораи ёра бояд бибинад. Қонунӣ. Сад ҷавон ташаккур дӯстони азиз. Аз рӯзи 25 бароса хуб бурдан накор аст. Дар байни 2 ҳафта мо шикаст додем ӯ блогерое ки конкурс гузаронистанд, литсензия надоранд. Дидестин худо. Мо то охира мерем. Хайга шумодагӣ нестам. Каналро дастгирӣ кунед. Видеои нав дар як рӯз то 5-6 видео дар ин канал. Ҳар рӯза зинда бошед.